Сарпарасти намоиш ЖДММ Ёсин М. Биё такси ва мана такси холӣ биё. Бахе? Ҳа. Бираз кор суст, а? Вообще суст. Клиент нест, чӯ, э? Ма якшанбе будагиш билё. А, мумкин, мумкин. Ҳама хонашам. Э, гӯш кун, семечка, семечка хӯримми? Э, шо, э, гӯш кун. Оз инҷо бутун мусоркам патоевда, ходор өфтаги. Э, ина дурнашанда пакет кашай барои мусора монда. Э, Смайл семечки нав калон бароад. Калон, калон семечка. Калон, калон дурнашанда пакет кашай. Ачик шо. Э, ҳама ҷо расво намешавад, э. Э, наме? А, пакет каш баса? Нима кӯчақчи меам бошад. Ура, якта клиент шишку. Разо сарсон кард. O'zim o'zi raso рафтам. Пулаша додми? Пулаша гирифтам. Ако, шумо рафтед таксими шумо? Ҳа, ако, куҷо рафтам? Шумо вермака чанд пул мефурӯшед? 20 сомон, де, ако, рафтем. Наход, мана як қадаму. Шумо чанд пул мефурӯшед? 20 сомон, ако. Ко, мана вермак як қадам, ко, арзон кун, то. Нарх ҳамин, ако. Мана Ако, газа бена чӣ қимат шуга? Газ қимат, ако. Э, не, маршрутка ки меранда бошад. Ҳа, маршрутка деви. Автобус арзонтар. Мана хеле клиент, ман ҳайрон мешавам меовад. Чо кунем, ман ягон илоҷи ёфтан накун. Нурхи пулаш низом мепусад. Ин ҳама клиентҳо рафтан гирифт, чӣ хел мо кор мекунем? Идея. Ҳа. Это короче система. Чӣ система? Ҳозир клиент мебиёд ку? Ҳа. Ту нархи қимат мегӯӣ? Ҳа. Ман арзон мегӯям. Ҳа. Клиент қимат мешинад. Ҳа. Ин дафъаш бай ку? Ман қимат мегӯям, ту арзон мегӯӣ. Нахи очрак мебарем, а? Клиент ин ту мешинад, Шуд, тамом, гап нест. Гап нест, ягон клиент биёд. Короче, идея чӣ зӯра? Ин системат кор мекунад? Е, отвечаю, ҳозир мен кор мекунам система. Ту қимат мегӯӣ, ман арзон мегӯям, ҳамин мешинад. Шуд, шуд. Очрак кедем, ҳа? Шуд, уна. Ассалом. Ассалому алайкум. То панҷшанбе чанд пул кор? То панҷшанбе 100 сомон. Рафтем, шуд. Системат ба гап нест. Ман ин семечка калон ту хӯр, ман бурафтам. Э, система насохта мурам, а. Семечка хӯрда шиям ту. Биё ман такси.